дӯстони азиз, дар ин ҷо бошад ман мехоҳам ин навора дар бораи пойафзолҳои занона пешниҳоди шумо гардонам. марҳамат бинед анами туфлиёву анами шлёпкаҳое ки занонае ки ҳаст туркиё. нархошон сар мешавад аз 150 сомон то қиматаш 220 сомонай. ҳами туфливу шлёпкаош оз якта ба якта нишон метиҳам. бинед хитон ин агар хоҳед мисол имконият дошта бошед ки омада аз наздик бинед, пас метавонед анамин корвон тарафи пажарка якм дарвоза якм ряд омада аз наздик бинед, нархи навокнед. иҷада ҳам бори хитояй ва ҳам бори туркӣ. ози мӯзаош ҳам ҳастай сапагиёш ва ёрам нишон метиҳам. ана ино чӣ хеле ки гуфтум ҳамаш аз 150 сомон сар мешавад то 220 сомонира. не туфличаош ози модадай патинкачаошу туфличаош. ана шлёпко ана вай модело авшада ҳастай, фирмаи авшаи туркида ҳастай, бо и дигар фирмаш будай турецкира. ана қисми болорам бинед ҳамаш туфливу шлёпкаяй. иноям ҳамин нарх, қимат 220 сомон. ози мӯзаошам нишон метиҳам, красовкиёшонам нишон метиҳам. метавонед ки интихоб кунед, тамошо кунед. касоне ки дур аз ватан ҳастанд метавонанд суратоша гирифта ба наздиконтон равон кунед то ин ки барои шумо анамин пойафзоли дилхоҳтона пайдо кунанд. иҷада бошад дӯстони азиз, аз ҳама қиматаш мӯзаҳо 280-250 ҳай. сапагиё сар мешавад аз 180 сомон. красовкиёш бошад сар мешавад аз 150 сомон то 250 сомона. анами мӯзаош 280 ай ҳама қиматаш. бисёр хушрай ози анами ранги ваяй солдатӣ ки меган иҳози мода шудагиай. чанд намудуш буромадай, ҳам дарозтаракош ҳам калтатаракош. анамин мӯзоора барои духтаро, ино ҳамаш духтарианд дӯстони азиз. бисёр хоҳиш мекунанд ки навор дар бораи либосҳои мардона ё пойафзолҳои мардона ба навор гиред. албатта дӯстони азиз, ҳаме ки иҷозат додан ба навор мегирам. рости чанд вақтам ният дорам ки мардонарам ба навор гирам. анами красовкиё ҳам туркиш ҳастай, ҳам ваиш. ина марҳамат тамошо кунед, ҳам туркӣ ҳаст, ҳам бори хитой. чӣ хеле гуфтум красовкиё аз 150 сомон сар мешавад то 250 сомона нархаш. ин тарафда ҳамаш красовкию шлёпкаву патинкаву. анамин адреса ки ман озӣ додам, ҳамин суроғае ки гуфтум, ба анамин суроға биёед ва анамин попшиёра